духтарам ва каса хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. Ман имрӯз мехоҳам ба шумо як намуд сандвичро нишон диҳам ки хеле осон ва дастрас аст. маҳсулоти асосӣ барои тайёр намудани ин сандвич лаваш, кетчуп, майонез мебошад ва дигар маҳсулотҳояш шумо метавонед ки ба таби хоҳиши худ истифода барен. Чизе ки шумода маъқуле метавонед ҳамона гирен. аввал лаваша мегирем, майонезу кетчуп мекунем, баъд ҳама маҳсулотҳоя рӯбарӯ мегузорем. шумо метавонед ки бо таби дили худ истифода барен. чизе ки шумода маъқуле, кадомша аввал монда, кадомша баъд монда. дар инҷа ҳамин асос маҳсулот боша. чизе ки дар холодильниктон ҳаст ва чизе ки шумо мехоҳед ки дар ҳамин сандвичтон боша, ҳамона метавонед ки истифода барен. агар шумо хеле сандвич паза кам надошта бошед, шумо метавонед ки микроволновкада монед баъде ки тайёр карден ҳамин сандвича, ё ин ки сковородкая гарм карда дар сковородка монед, ва ё метавонед маҳсулотҳои андохта лаваша печонда истеъмол кунед. чӣ хеле ки худи шумода маъқуле, чизе ки шумо худтон дорен, ҳамон хел метавонед ки истифода барен. духтарома хамир кардагӣ будам, расид маалакай рост кардам, ҳам хел кулчача карда да лист гирифтам. иҷада боша болои столда мондам, иш бо дам гирифта истодесай, дим партияшай, якам партияша боша алакай листда мондам. ҳозир хум молида ба духовка гузошта мепазем. барои чӣ ман ихе кулчача кардам? барои ки мактабда кӯдакода бутерброд када ҳами банша бурида дырнашта колбаска, помидор бодринг монда, ё ин ки сыр кати монда, ё ки бургер карда кӯдакода барои ланчшон тайёр карда рӯй мекунам. хамири и хамири оддии нонай, орду, равғану намаку об. метавонед ки ба ҷои об шира истифода барен. ман имрӯз об катӣ кардам, шир катиам мекунам, ба маза мебиёяд. и намак дрож камтари дигар, барое ки хамири мо хамири дрожияй. онам хел пухтан духтаро, пушташам нигоҳ кунед чӣ хел хушрак шид. ҳам хел ҳамаша пухта мегирем. ия баъд мешава ки ҳами чой катиам мураббоу маслаша кида бихӯрӣ, хеле ба маза мебиёяд. ҳам кӯдако метавонанд ки якта гирифта бихӯранд, то охирша исроф намешавад. мисол нони калон намешкану, ҳамия мегиранд, була када мехӯранд. ҳамин хел ҳам исроф намешавад, ҳам мағз намешавад, ҳам қулай барои хӯрдани кӯдакон. ҳамин хел духтарома ҳамаша пухта гирифтам.
инам қашидан бинен чӣ хел иштиҳоварӣ ба мазаак шид. духтаро ман хостам ай тирезамон шумода нишонтим берни домона нигоҳ кунед инҷода мо хонаи мо гуфта будам лави баҳрдай баҳра нигоҳ кунед чӣ хел калони хушрӯай уснужда боша виллаҳояй ҳама ҷо равшан и тарафда бошам хел раҳаю и биноҳои ҳамсояи и тарафшда масҷидам аи параи дом ҳаст бу аи парашам бо ҳаст иҷада портаи духтаро иҷада бо магазинои моҳияй моҳиёшон арзонай и тарафда боша бассейни вай доми моям ҳами хелиянай ду блок яхела барбабар истодагиан аю хона хушрӯ метава бо баҳр инаи ҷоизи ман нишонтим шумода духтаро я тирезаш калон ҳуй намешавад барои ки этажо баландан барои ман камтарак ҳуй мешавад рӯзона хел бо нишон медиҳам чӣ хел хушрӯ духтаро мо ҳозир мехоҳам камтар дар бораи баланд бардоштани иммунитет ҳамроҳи шумо гап занам. Ма табиб нестам, духтур нестам. Ма ягон каса маҷбур намекунам ки шумоям ҳамин короя кунен. Танҳо чизе ки хондум, чизе ки медонам, ҳамоя мехоҳам ба шумо ҳам барасонам. Қабул кардан ва ё накардан ин кори худи шумост. Роҳҳои баланд бардоштани иммунитет хеле зиёданд ва яке аз онҳо ин бобуна мебошад, яъне чой бо бобуна, яъне ки ромашка. Шумо метавонед бобунаи қоҳкардагиро ай аптекаҳо харидорӣ намоед. Духтаро фақат ки ҳамида эътибор диҳед ки срокаш наздик боша, срокаш гузаштагӣ набоша. Ҳамин бобуна сроки наздик боша, яъне ки нав қоҳ карда пакета гирифтагӣ боша. 3 қошуқ бобунаи қоҳкардагиро ба чойник андохта оби гарма мерезем. духтаро эътибор диҳед ки об аз 60 градус боло набошад. Обе ки ҷӯшида истодесай ӯ оба намегирем, ҳамон обе ки камтар уже истодагиай ай 60 градус поёнай ҳамон оба ба ҳами бобуна рехта бо ягон сачоқи ғафз печонида мемонем то дам гирад дар муддати на камтар аз 2 соат. Чунин чойро 3 бор дар як рӯз метавонем нӯшем 150 мл дар байни хӯрокхӯрӣ ё ин ки баъд аз хӯрок хӯрдан, вале на камтар аз ним соати баъди хӯрокхӯрӣ мо метавонем ин чойро истифода барем. Дуюм тарзи истифодабарии бобуна барои баланд бардоштани иммунитет чунин аст. 200 мл оби гарме ки аз 60 градус зиёд нест, 3 қошуқ гули бобуна я андохта, ҳатман зарф шишагӣ ё ин ки чинӣ бояд боша, дар зарфҳои пластмассӣ истифода накунед духтаро ва гирифта да параварка ё ки дар водяная баня дар буғ мемонем 15-20 дақиқа дар буғ нигоҳаш медорем ҳамин маҳлула. Баъди 15-20 дақиқа ин маҳлула гирифта дар шароити хона мемонем аз 45 то 1 соат. Бояд ки вақте ки истеъмол мекунем бояд ки ҳамин чойи мо ширгарм боша, хунук шудагӣ набоша. Беҳтараш чунин настойкаи саҳар тайёр карда дар давоми рӯз нӯшем шавад. Агар ки ҳамин чойи тайёркардагии мо зиёдӣ куна, мо вая паго истифода намебарем, мерезем паго бо навша тайёр мекунем. Дар холодильник ина нигоҳ намедорем, дар ҳамон ҳарорати хона меиста пешаи нӯшиданмон камтар ширгарм карда баъд метавонем ки нӯшемша. Калонсолон ва кӯдакони аз синни 14 боло аз 1 ҳисси стакана як нӯшиданда менӯшанд. 3 бор ҳамин хел аз 1 ҳисси стакана.
кӯдакони аз синни 7 то 12 сола то 2 қошуқи ошӣ дар як нӯшидан ҳамин хел то 2 қошуқи ошӣ 3 маротибагӣ менӯшанд. кӯдакони аз 1 то 3 сола бошад 1,5 қошуқчагӣ ва кӯдакони аз 6 моҳа то 1 сола бошад 1 қошуқчагӣ 3 маротиба метавонанд ки истеъмол кунанд. ин бобуна противопоказания надорад ҳичкида, лекин пешаи истифода бурдан ҳатман бо духтур ё табиб маслиҳат кунед, баъд истифода баред. табиби худи инсон худаш мебошад. кӯшиш кунем ки пешгирӣ кунем ва бемор нашавем. вақте ки иммунитети мо баланд мешавад мо бемор намешавем, хатари беморшавии мо хеле паст мешавад. барои ҳама духтаро кӯшиш кунем ки бемор нашуда иммунитети худтона баланд бардоред, иммунитети худ ва кӯдакотона. худ ва аҳли оилаи худа эҳтиёт карда ҳеҷ гоҳ бемор нашавем. духтаро мо ҳози ба сари кӯдако мактаб меравем. пешаи рафтан ман дастархона барои ваё тайёр кардам, мева шушта мондам, инҷа хӯроки дуюма кашидам. динамада гуфта будам наггетс кунем, гуфта ҳамуда наггетса бирён кардам мондамо ва чичивични суп кардам. вая накашидам, барое ки ози бикашиша сахт мешавад. кастрюляда истодагиай вақте ки кӯдакоя овардем ба ваям мекашему, мешинанд, кӯдако мехӯранд. мо боша мактаб меравем. бо я нишонче звездочка бо китоб дорад духтари ма. ини қабало китоб доданд. смуда мефора садик. молодец. духтараки ма хеле хароб шид, барое ки якумин боре ки и садик омадеса, и ягон бор садик рафтагӣ набуд, ягон бор ай ма ҷудо шудагӣ набуд. барои кӯдак хеле душворай. ҳам давлати бегона омад, ҳам аз модараш ҷудо шид, ҳам забони иёя намефаҳмад, даиҷа иё ба забони англисӣ арабӣ гап мезананд. барои духтараки ма хеле душворай. мураббиёшон кӯшиш мекунанд ки духтараки ма зиқ нашавад, катиш бозӣ мекунанд, катиш меҳрубонӣ мекунанд. ина имрӯз бо китоб доданд. акаву апашкати ҳамаш дар ҳамин мактабанд. рӯзи мурувиеда гирифтем ай мактабу, ждат дорем ки кай дарси апаву акаш тамом шаваю ба ҳамакаса хона равем. иншоалло ки одат мекуна ва хурсандона мебиёя. барои ояндааш ака маҷбурем ки монемша кӯдак зиқ ҳам ки шава рӯзҳои аввал, ҳама кӯдак ҳам хеле аввал садик омаданда зиқ ҳам ки шава ака тоқат мекунем. иншоалло одат мекуна барои ояндаи некии худаш. иче барои чӣ мондан? барои радга кашиде.